ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. имрӯз 20 августи соли 2024 ва пешкаши шумо чун ҳар вақта 6 та хонаҳои фурӯшӣ мегарданд аз шаҳри Душанбе ва дигар минтақаҳо ва дар имзо навормон мешавад. ҳавлии фурӯшӣ дар назди бозори Меҳригон, ҳавлии фурӯшӣ дар поёни корвон, ҳавлии фурӯшӣ дар сари кишти поён. дӯстони азиз, инчунин сехонага дар 9 километр ҳаст ва ҳавлии фурӯшӣ дар калхози Россияи шаҳри Душанбеам ҳаст. ҳамаи хонаҳои фурӯшии гуфтагимон дар ҳамин рӯза навормон пешкаши шумо мегарданд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон хонаи хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор аст, ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. бисёр бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, пеши бозори Меҳригон қарор аст. дӯстони азиз, кӯчаи Сурхоб, ҳавли 5 ё ин ки 6 сотиқ замин мебошад. соҳиби хона менависад ки хона замонавӣ нест, харидор метавонад бо таби дили худ хона созад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 169 мебошанд. WhatsApp доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. рақамҳое ки охирашон 6220 мебошанд имо доранд. дӯстони азиз, ҳавлӣ 3 дар хона дорад ва чӣ хеле гуфтем 5 ё ин ки 6 сотиқ замин. нархаш бошад 650 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. дар наздикии хона мактаби 53, мактаби 11, боғчаи кӯдакона, бозори Меҳригон. дар наздикии хона 5 мағозаи хӯрокворӣ ҳаст, обу барқаш ҳамеша ҳаст, менависад соҳиби хона. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. 5 сотиқ замин, 3 дар хона дар бари бозори Меҳригон, назди бозори Меҳригон, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Душанбе, 650 000 сомонӣ ва боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, дар тарафи 9 километр қарор аст. се хонага мебошад бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад, таъмираш хуб аст. дӯстони азиз, нархи хона бошад 693 000 сомонӣ, 65 000 доллар, боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар чун ҳар вақта занг занед, пурсон шавед. дӯстони гиромӣ, рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. марҳамат дӯстони азиз, се хонага бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои новостройка. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, дар поёни корвон қарор аст. дӯстони азиз, ҳавлӣ иборат аз 1.5 сотиқ замин мебошад, 4 дар хона дорад ва нархаш 450 000 сомонӣ мебошад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. дӯстони азиз, рақамҳое ки охирашон 3150 мебошанд, Telegram доранд ва ин ҳавлия мо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам, ҳатман дар омада тамошо кунед. дар он ҷо мо ҳамаашро ба пурраги фаҳмонда нишон додагем, адресшам нишон додагем. дӯстони азиз, дар Графзавод ҷойгир аст. 1.5 сотиқ замин, 4 дар хона, поёни корвон, шаҳри Душанбе, 450 000 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи сари кишти поён, ноҳияи Фирдавсӣ. ҳавлӣ иборат аз 6 сотиқ замин ва 3 дар хона мебошад. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, таъмираш зебо ҳаст, таъмираш хуб мебошад ва таъмираш нав аст. дӯстони азиз, баъд аз таъмир ҳоло ҳеҷ кас зиндаӣ кардагӣ нест. дӯстони азиз, ҳавлии нав мебошад ва соҳиби хона ҳавлиро аниқтараш гӯем Бӯстонсарой, аз рӯи ҳуҷҷат Бӯстонсарой яъне дача мебошад, барои худашон кардагианд, аммо аз сабаби ки срочно пул лозим аст мефурӯшанд. дӯстони азиз, тақхонаам дорад, бениҳоят як ҳавлӣ, як дачаи зебо, дачаи хуб мебошад. дӯстони азиз, ҳама чизҳои лозимӣ дорад.
нархаш 530 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи каналмон чун ҳар вақта занг зада пурсон шавед. марҳамат дӯстони азиз. ва ин ҳавлиямо навори алоҳидаша дар каналмон дорем. дар он ҷо мо суроғаашро боз ҳам хубтар фаҳмонда нишон дагем. барои ҳамин кадоме ки маъқул шуд дар комментарияи ҳамин видео дароем. дар ҳамон ҷо мо як комментарияда ҳар як хонае ки ҳамирӯза навор монда буду навори алоҳидаш ҳаст мо мемонем. як закреплённи комментария мекунем, ссилкаошо мемонем. кадоме хонае ки ба шумо маъқул аст зер мекунем, навори алоҳидаша тамошо мекунем. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, деҳаи Деҳқонобод дӯстони азиз дар тарафи калхози Россия қарор аст. ҳавлӣ иборат аз 6 сотиқ замин мебошад ва 10 дар хона дорад. бениҳоят ҳавлии зебо аст дӯстони азиз. бассейн, саунаам дорад, якчандта бинои истиқоматӣ ҳаст, дуошонага ҳамашон мебошад. бениҳоят ҳавлии калон аст дӯстони азиз ва дар минтақаи хуб ҷойгир аст, чунки дар наздаш мактаб аст, масҷид аст, автомойка ҳаст, мағозаҳо ҳастанд ва дигар чизҳои даркорӣ. ҳавлии калон аст. нархаш дӯстони азиз 1 707 000 сомонӣ, 160 000 доллар. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ва дӯстони азиз, ҳавлии калон аст. барои ҳамин аз ҳама беҳтараш рафта ба соҳиби хона маслиҳат кунед, рафта аз пешӣ бинед, аз пешӣ ҳамаи ҳамин ҳавлиро дида маслиҳат кунед бо соҳиби хона. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, кӯчаи Сафол Бобоев 33А. 8.5 сотиқ замин мебошад. 5 дар хона дорад, 1-2 иншооти лозимӣ. хона дар наздикии бозор, поликлиника, паспортни стол воқеъ мебошад. нархаш 270 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран аз номи канали Dom TJ. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед дӯстони азиз. нархи ҳавлӣ боз муомила дорад. марҳамат. 8.5 сотиқ замин ва 5 дар хона дар ноҳияи Фархор. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем дӯстони азиз. раҳмати калон ки моро дастгирӣ мекунед. ва дӯстони гиромӣ, дар навори пештарам ҳамаи комментариётонро хондем, ҳамаи табрикотҳои шуморо хондем. бениҳоят сахт миннатдор ҳастам аз шумо дӯстони азиз. кадоме ки табрик кард, ҳазор раҳмат ба шумо. чӣ хубиҳое ки ба ман орзу кардем, худованд 10 карата 10 баробар зиёдтар ба шумо тиҳад дӯстони азиз. тамошобинони гиромӣ, сахт дӯстатон медорем, сахт ҳурмататон мекунем, сахт қадратон мекунем дӯстони азиз. ҳазор раҳмат ки бо мо ҳастед, ҳазор раҳмат ки моро тамошо мекунед ва ҳазор раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед дӯстони азиз. боз як бори дигар ҳазор раҳмати худо. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. ин гапро боз як бори дигар такрор кардем узри зиёд. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.